дар пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Тошканд ҷоми Осиё оид ба ҷудо байни ҷавонон ва наврасон ба анҷом расид. Давоми ду рӯзи охир танҳо ҷудокорони ҷавон болои татами даъват шуданд ва намояндаҳои Тоҷикистон дар ин мусобиқаи минтақавӣ зиёд буданд. Танҳо ба як намояндаи Тоҷикистон ки он ҳам дар вазни 73 килограмм баромад мекунад, муяссар гардид ки барандаи нишони тиллои ҷоми Осиё байни ҷавонон бигардад. Абубакр Шеров дар ин мусобиқа дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм тавонист ки ҳарифи худ мизбони мусобиқа Бобур Янгибоевро шикаст бидиҳад. Абубакр Шеров дар даври сеюм бо ҳамватани худ Суннатулло Мусоев рӯбарӯ гардид ва Шеров тавонист ки Суннатуллоро шикаст дода ба даври дигар барояд. ҳамин гуна дар мубориза барои дарёфти рохати даври ниманиҳоӣ Шеров бар намояндаи дигари Ӯзбекистон Асадбек Норбутиев ғалаба ба даст оварда ба даври ниманиҳоии ҷоми Осиё роҳ ёфт. дар даври ниманиҳоӣ Абубакр Шеров бо Хоҷа Акбар Тошев майдондорӣ кард ки дар ин нерӯсанҷии бисёр ҳам сахту сангин Абубакр ба пирӯзӣ даст ёфт. рақиби Шеров дар финал Нодирбек Мавлонбердиев маҳсуб мешуд ва Абубакр Шеров дар мубориза дастболо шуду ҳамин тавр нишони тиллои ин мусобиқаро ба гардан овезон кард. ёдовар мешавем ки дар вазни 73 килограмм байни ҷавонон як нишони биринҷии дигарро низ намояндаи Тоҷикистон Илҳомиддин Ҷабборов ба даст овард.